Ассалому алейкум, апомена марҳамат кунед, хуш омадед ба канали Синошоп. Илтимос апома то охирша тамошо кунед, ҳамаша нишон метам, лайк, подписатсия фаромӯш накунед. Апома паплинакои нами шуштаги ба духтаги апома савол ҷавобуш хати апома хеле дешевка несан апома хеле паплинако мебинед ку 30 сум, 40 сум, 10 сум, 15 сум хеле нест апома ё 100 сомон апома ҳамаш ба гарантияш хеле мепушин апома раҳмат мегин апома бо клен мешин апома нека чанд намуд час апома нигоҳ кунед ё бе пучан апома как платья бори меса чех швака апома дастав размерш то 64 ҳаст апома успет ки апома доставка тамом инҷо дорем доставка тамом мекунем апома на марамат кунед чанд намуд ҳастай на мекунед чех швака неош бо қади почош напома қади почош ҳай ҳамаш 100 сомони апома успет ки напома шуштаги ба духтаган ё хеле безебако несан ё иш бо айзону канта болотарака ишам апома нархаш 100 сомон апома ҳам машина мекунед чех швака не успет ки напома на маташон чех швака напома и маташ ама гуфтан то ҳам матари хеле хушрӯ апома бо ҳам хеле шуштаги ба духтаги апома малоима ки фасона апома материал безебда нест апома успет ки напома дар любой касрои ки напома ки биан хабардор шаванд бихарен доставкатон любой ҷо дорем апома лайка фаромӯш накунед апома хеле нархҳо дар ҳеҷ ҷо нест дар ҳеҷ ҷо нест амбара 200 сомонӣ фурӯхтам дар любой ҷо 250 сомӣ